намоиши мо аз як ҷиҳат бахшида ба 3000 солагии исор бошад, аз ҷиҳати дигар мо мехоҳем ки дар ҳар як фарди ҷомеа, дар ҷавонон, дар наврасон бедор намудани ҳисси хештансиносӣ, дӯст доштани фарҳанг ва таърихи миллати хеш мебошад. ва ин намоиш маҳз мақсад ҳамин аст ва умедвор ҳастам ки дар ҳамин ҷода саҳм мегузорад. мо чӣ хеле ки қайд кардем намунаи либосҳоро ба намоиш гузоштем ки то ҷавонони имрӯза аз тарз расму оини тарзи пӯшидани либосҳои пештара огоҳӣ ёбанд, яъне ки дӯст доштани фарҳанг ва эътироф кардани фарҳанги миллӣ қарзи шаҳрвандии ҳар як шаҳрванд, ҳар як тоҷик аст ки имрӯз бояд ҳар яки мо ин қазро иҷро намоем. Дар ин гӯша мо намунаи либоси занонаи аввали асли бистро дар Қаратоғ намоиш додаем. чӣ хеле ки мебинед дар бари зани дар намоиш гузошта шуда матои адрас аст ки аз торҳои пахтагин ва абришимӣ омода гардидааст. ин мато дар аввали асри 20 омода гардида ва яке аз либосҳои ороишӣ яке аз занони Қаратоғ мебошад. дар ин гӯша намунаи фаранҷин, яъне яктои занона ба намоиш гузошта шудааст. Тахмин чунин яктои занона то тахмин то солҳои 30-уми асри 20 занон ба бар мекарданд ва ин яктоҳ низ аз матои алоча омода гардидааст. Шакли духти ин яктоҳ ба шакли ҷомаи мардона мебошад. танҳо остинҳои ӯ каме дарозтар мебошанд ва дар қисми ақиб ба ҳамдигар пайванд мешаванд. вазифаи асосии он рӯйпӯш намудани шахсе ки ин маторо ин фаранҷинро ба сар мекунад. дар ин гӯша намунаи либоси мардони деҳи Қаратоғ ба намоиш гузошта шудааст. чӣ хеле ки қайд кардем, Қаратоғ маркази ҳунарҳои мардумӣ буд ва ҷомае ки айни ҳол мебинед дар бари мард аст, айнан аз он матоҳое аст ки дар ҳудуди Қаратоғ бофта шудааст. пӯшидани ҷома аслан ба мардуми тоҷик хос буда. чунин намуди ҷомаро дар фасли замистон ба бар мекарданд ва бастани миёнбанд ё рӯймоли миён ё камарбанд ин низ яке аз пешаҳои мардони тоҷик мебошад. خب این دستگاهی که عین حال ما در نزدش قرار داریم دستگاه الوچه‌بافی می باشد. دستگاه را تخمینا سالهای 70 مردم شناسان از حدود دهه قرطاق خریداری کردند و دستگاه را برای از سر نو برقرار کردن برای ما یکی از هنرمندان همین دهه ربیخوف کمک کرد که من دستگاه را از سر نو آماده سازیم و به مردم از هنر مردمی الوچه‌بافی دهه قرطاق معلومات دهیم. این تجهیزات اصلا تجهیزات دستگاه هست که در آن تنها یک نفر کار میکند، یعنی شخصی که به بافتن الوچه مشغول می شود، ولی در آماده نمودن اساسی متا یعنی که تورهای رشته دیگر شخصان هم مشغول بودند، یعنی که زنهای بودن علاهیده که برای رسیدن رشته های پختگین آماده نمودن رشته ها، زنهای بودن که شخصانی بودن که برای رنگ کردن و برای درست کردن متا شغل می‌ورزیدند، ولی در سر دستگاه برای بافتن و آماده کردن تنها یک نفر یعنی که الوچه‌باف اساسی مشغول بود. باور کنید شوق و هوس یعنی که دقت بیشتری تماشابینان خارجی رو
тарзи пӯшидани либос ва ҳунарҳои мардуми мо ҷалб мекунанд. онҳо бо як эҳсосоти баланд мегӯянд шумо ин қадар фарҳанг, ин қадар маданият, ин қадар чии баланд доред. ва ҷавон духтарон ҳам ҳангоми дидани инҳо ҳам дар ҳайрат мемонанду аз тарзи пӯшидан, аз тарзи истифодаи онҳо албатта пурсон мешаванд. вале сад афсӯс ки тарғиби онҳо бештар ба шарқ ё ин ки ба дигар мамлакатҳо аст, ба фарҳанги бегона аст, на ба фарҳанги мо.